ба сӯи мову шумо гуфтанд ки беҳтарин ҳозир ман агар дар ин ҷо савол гуфтам хуб бародаро байн монда беҳтарину кияй ҷавоберо ки ҳазрат гуфтагиай мову шумо гуфта наметонем ин беҳтаринмон дарав нисбат метем мисол мегем хай мумкин ҳоҷи бобо худат бошӣ мумкин қори бобо бошад мумкин шайх бошад мумкин одаме ки рӯзи рост қуръон мехонад ҳазрат гуфтанд ки хиёрукум линисои беҳтаринҳотон касие ки бо занаш муомилаи хуб дорад ин беҳтарин будаем беҳтаринҳои уммати ман ҳамон касе ки бо зан муносибати хуб мегирад бар ҳамин додари азиз иншоаллоҳ аз худо умед дорем ки шумо худо хоҳад он серо ки ман агарчанде ки кӯтоҳ ҳам гуфта бошум вале иншоаллоҳ агар бо гӯши агар дил гӯш карда бошиву ҳамякоша дар зиндагиит истифода барӣ худо хоҳад хайри ҷонтай хоҳари азиза ҳамо дар ин баробар қадумша ба ин хонадон муборак мегем ва аллоҳи меҳрубон аз зумраи ҳамон хоҳарое бошад ки вақте вориди ин хона шид ба мақсади нек бияд ба мақсади ҳурмати шавҳар бияд ба мақсади ҳурмати калонтарои ин хонадон бияд ба мақсаде бияд ки яъне ҳамеша аз бонияти зиндагӣ бияд барои иззату обрӯи ин хонадона бардоштан бияд мо хоҳара мақсад дуомон ҳамин аст ки худумат ва ниятат барои ин хонадон ҳамин бошад кош хоҳари азиз ту ҳам мисли ҳамон оиша бошӣ вақте бин пайғамбари гиромира бигем ҳолатша хуб ёфт ҳамин ҳазрат нигаҳ мекард бин оишаи модармон ҳолатша хуб ёфт нагуфт ки тангаву тилон бигӣ нагуфт ки э пайғамбарино то кайо хонаи мо туда як ҳафтаи нон нахӯрдем о бугу иншоаллоҳ бугу ҳамаи мо дар хизмати таанд биёр як чи ба серӣ бихӯрем ё биё як ҳагма нав кӯ ҳолати пайғамбара хубиша ёфт дарҳол чӣ гуфт гуфт ай пайғамбари нозанин дар ҳаққам дуо намекунӣ бубин бародарои азиз вале ин чизора дигар мо дар ҳамон ҳадисҳо мехонем камай зане ки пеши мардакаш бия мардакша мақсад ҳамин қапирса ки мардак дар ҳаққи як дуо намекунӣ ира фуромӯш кардагиян дигар ин чиз дигар барои мо қариб ки нодаркора дигар намефаҳманд ки дар пушти ин дуо чӣ истодагияй гуфт удъу ллоҳа ли ай пайғамбари нозанин дуо кун мара ҳазратам вақте ки дӯсташ ки медошт ба дӯстдорира бидохӣ ҳамин зани хуба дӯст медорӣ ҳамин зани ҳурматат кира дӯсташ медорӣ гуфт аллоҳумма ғфир ли оиша мо тақаддама мин занбиҳо ва мо тааххар ва мо аъланат ва мо асаррат ҳоле бин гуфт худои меҳрубон ҳамин оишаро мағфират кун мақсад оли ҷавонай оли бо дар пешай пишти ма бо умр дора я аллоҳи меҳрубон мағфиратш кун зеро хеле зани бағайратай хеле зани бо имонай мақсад доим дар ғами маҳай доим дар эҳтироми маҳай аллоҳи меҳрубон бубахшиш бин мо тақаддама мин занбиҳо ва мо тааххар ҳар хатои кай аллоҳи меҳрубон ҳар саҳви кай бубахш дастоша азат бардоштай чӣ ошкоро кардааст чӣ пинҳонӣ кардааст бубахшиш мега фазаҳикат оиша ҳатта сақатат раъсуҳо фи ҳиҷриҳо э оишара мегӯй гӯё ки доманша пури тило кар бошид оишара бигӯй ки гӯё тамоми дунёро додай фазаҳикат хандид ин хурсандешид ки ҳатто мега чунон мега хурсандешид ки аз хурсандира мега аз хандара омад мега оишаи модармон аз сараш дар зонуи пайғамбари гиромӣ зад бин пайғамбармонам истода гуфт оиша гуфт хурсанд шидӣ гуфт дигар хо ай ида дигар чихел пайғамбари нозанин шавҳари нозанини ман мара дуо бита ман хурсанд намешавам
گو آیشه خیک سیری دیگر هم بگمت پشتی همی تا که لایقی و دایما تو دعا را گرفتی دیگه یک سیری دیگر در پشتی همی بگم همه دعایی که در حق تو کردم همه را در حق امتم پشتی هر نماز میکنم همه دعا را در حق امتم پشتی هر نماز میکنم. برادرای عزیز و گرامی، حقیقتا یک پیامبری غمخوار داشتیم، یک پیامبری که بین مثال اینقدر مسئولیت ها و اینقدر کارها با میشینه داماد نصیحت میکنه، کلین نصیحت میکنه. بین تمام همین چیزها را مقصد برای ما و شما گذاشته است که امروز پیروی از امو پیامبر نازنین کنیم. خداوند این توی مبارک کنه، خاتمه هممون را بخیر کنه، ایمانمون را با سلامت نگه داره. آن چیزی را که گفتیم خداوند توفیق عمل کردنش به دادرای ما و خواهرای ما نصیب بگردونه. کلانترا را من پیشتره در امو کلاب خدا رحمت کنه، بعضی دامولاهای پیش داشتین نامشون را فراموش کردن. دوی میگو که خدای مهربان همین نان مقصد بی‌قدر که دوش همین بود، خدای همین نان بی‌قدر که مقصدش که میره بسیار که همین را در پیش فرزند یادم بی‌قدرش که بسیارش که. البته الله مهربان دعا کنیم که خدای همین نعمتاش از ما و شما کنه. زیرا امروز ها میبینیم فریاد بعضی مردمی که بیچاره از ناداری و از نارسایی داد میگن، فریاد میزنن. خدای مهربان این ملک ما را، وطن ما را، این دسترخانای ما را که الحمدلله رب العالمین این را که هزار قیمت شکرگزاریشم که کنم شاید که مثال با یک زبان این را شکرگزاریش کرده نشود، ولی به هر حال ما باید که شکرگزاری این را بکنیم. خداوند این نعمت همیشه بالای ما و شما نگه داره و خداوند میل هامون با محبت هامون با خواهش هامون به دین خدا زیاد کنه و بازم توی دادر خواهر ما را نیک خیر بگردونه. اللهم عین علی ذکری و شکری و حسن عبادتی.